Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон, дар номерҳои поёмидаи мо нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб дӯстони азиз, пеш аз навора сар кардан як хонаи фурӯшӣ дар Русия аст. Под Москви, город Воскресенский, Арғунова 141, 8 сотиқ замин, ҳавлии 20 ба 40. Аз метро Котельник то хона 63 километр роҳ, аз хона то аэропорт Жуковский 20 минут роҳ ба мошини майда аст дӯстон. Нархи ин хона 85 000 сомон муомила дорад. Алиши вариантҳо ҳаст. Номерҳо барои тамос 200 02 00 41. Як номери WhatsApp расистки дӯстон +7 933 200 46 33. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем дӯстон, маълумоти ин замин хонаро соҳиб мулк медиҳад. хоб, раҳмати калон, наворо тамошо мекунем. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Гипразем, кӯчаи Борбад. тараф бошад тарафи бозор Гипразем дӯстон, мактаб, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин тараф аст дӯстон. ин тараф бошад тарафи тоҷирон дӯстон, мойкаи 3-9. хоб, рафта пеши хона ба навор мегирем дӯстон. доми 8 ошона, хона дар як мошина қарор дорад. доми лифт, ду дар хона 56 квадрат. хоб, меравем маълумоти поли хонаро ба навор мегирем, нишон медиҳем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ама ба пеши бино омадем. ана ҳамин бинои фурӯшӣ аст. бинои 8 ошона, хона дар якум ошона қарор дорад. дерезаҳояш аз ин тараф бошад мағозаи Сумая. просто ки падез медароем дӯстон, якум ошона гуфтем, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. доми 8 ошона, хона дар якум ошона қарор дорад. ду дар хона 56 квадрат. ростаки калидор мешавад дӯстон. аз тарафи дасти чап як хонаи спални, инҷо бошад ҳоҷатхона, инҷо ванна дӯстон. калидор ростаки мешавад. аз тарафи дасти рост як хонаи зали дигар. хонаам ранги спални узал, ду дар хона аст. як кондитсионери 18 куба. ростаки меравем дӯстон. ҷо бошад кухни. тризаш аз тарафи берун. як тризаи дигар аз тарафи ин хона дорад. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гипразем, кӯчаи Борбад 92/4, доми 8 ошона, хона дар якум ошона қарор дорад. ду дар хона, квадрат 56. нархи ин хона 415 000 сомон, боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 200 02 00 41.
як номер дигар WhatsApp аст дӯстон +7 933 200 46 33. дар номерҳои анамин Русия дӯстон WhatsApp ҳаст. хоб занг мезанед дӯстон, маълумоти пурраро соҳиб мулк медиҳад. дар канал обуна шавен, лайк монед, дар номерҳои поён будаи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.